Реванш намешава қати дига, барои ки уже дер шид. Бачакои Street Stars ёд кадай акашона. Имрӯз батли ма омадаян хит кунен. Ба худо мегум, нафаҳмидам. Я мега ман нестам, я мега ҳастам, я мега нестам, я 6 бор гуфт ҳастам. Ман мумкин батла пони бас кунам, репа мумкин бас кунам. Сум шабатон чӣ бане? 10,000. Татуировка задагиай? Просто иҷада 5 кардагиай. Туи муборак, ҷон, туи муборак. Касе туи муборак мехонад, дар назари ма ӯ одам як тиай. Доруҳои Алҳадая дар шакли равған ва капсула, ки ҳатто Ҳабиб Нурмагомедов тавсия медиҳад. Доруҳо барои баровардани мӯи сар, ғафз кардани риши худ, ё ин ки шумо хароб ҳастеду мехоҳед фарбе шавед, ё ин ки шумо фарбе ҳастеду мехоҳед хароб шавед, ё ин ки сафедчаи пӯсти бадан доред, ё ин ки дигар бемориҳои пӯсти бадан доред. Пас ҳамаи ин мушкилиҳо раъи ҳалли худро ёфтанд бо маҳсулотҳои софсавдо. Агар ки шумо ба варзиш машғул бошед, метавонед аз протеинҳо ва генерҳои софсавдо истифода баред. Доставка дар шаҳри Москва ва Санкт-Петербург аз 1 то 2 соат мебошад. Доставка барои дигар шаҳрҳо бошад аз 1 то 2 рӯз. Аз номи канали мо гап занед, ба шумо тахфиф карда мешавад. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Шукр, ама чӣ кардӣ, ака? Созӣ? И барномаи ракурсай, акай дедихиро нестай, мақсад ман гузаронистам ба таниш. Шид, гап нест. Чанд маводе ки дар бораи худ, дар бораи ту гап зага, ё ки дар бораи Street Stars бачаҳо конкурпатонга? Туре. Аввал меомад, гап мезанем. Ё мерем якум видео. Гап нест, ака. Якум видео мерем, Реванш қатъи бастер мешава, оли ӯ иҷозатгирӣ рафтагиам, хеле гуфтанша кайсем бояд ташкил мекард. Манам гуфтам, гуфтам ман батл мекунам, фарқ надора. Оли ӯ ай калоношон иҷозат мегира баъд. Ғайр ай бастер бо қатъи ки желани батл доред? Дастони соперник мақсад. Бахт, намедонам, несте он кас ки ман оз қатъиш батл кунам. Ман астан ӯ ака ман қатъи ӯ батл карда наметавонам. Дилам намешава ягон гапшон бугум. Ак чӣ бугум ар? Акы мега и реванш мега мешава, намешава, и мега ай калонош мепурсам, ма ай калоно нея. Ма ҳурмати ҳамо акора дорум, мерам мепурсам шо мақсад. Барои ки мо бемаслиҳат кор намекунем. Мо вақти дар як группаем маслиҳат мегирем палибумо. Мешава, намешава ки? Минусҳои батл мега, да батл ҳам гуфтагиам. Аҳа. Аввал ки атия мега? Намедонам, мара гуфтаги, ма нами худованд шоҳидай, ма агар ки намақа минуси намуро агар ки райса бошам, ма ба номи Аллоҳ мегӯм, мо ҳамон рӯз рафтем демияйку минусовкаша пешай гапош мондаги буд. Ту ба фикр мо да пеш ту будем охи ҳамон кардем. Батл, короче, якта эсен онам ба. А, уҷа, уҷа, уҷа даштаги буд. О, шит, шит фаҳмидем, мо дар дурумдем. Ба худо қасам мехӯрам, мо ҳамонро кардем, буд кардем, биромадем, рафтем. Ба номи Аллоҳ мо да кор надоштем. Ман мада чӣ дар кор, эй бача, мада мада батли ҳар диям, мада чӣ дар кор, эй фикр ку. Мақсад батли худам мешид ки мақсад мерафтам, мекардам ки мисол ё ки бой медодум, мада батли ё чӣ дар кор, просто ай деми худаш тағйирача да чӣ буд. Кор дошт, исор да буд, гуфтам бира гуфтам, ман ҳамро ҳалаш кунам, ман дар Душанбе будам, али гуфтам, задам рафтам, минусҳои ҳамро соз кардем ба номи Аллоҳ, биромадем рафтем, тамом, мо ягон ма кор надорум патсанда ма. Ма агари да бой медодум мақсад, ё ки ҳам кор мешид, ма мақсад бахилӣ мекардам ҳами одам да мада мешид. Барои ки ма ягон каса бахилӣ ва Аллоҳ надорум, ягон каса. Реванш намешава қати дига, барои ки уже дер шид. Реванш мешид пешаи чемпионатш мешид, барои ки чемпионат баъди чемпионат ма уже мумкин ба батла поне бас кунам. Охи, ма мумкин батла поне бас кунам, репа мумкин бас кунам. Аки бас намекунам, репа, батла бас кунам. О, иштияга. Монушку. Хай мадам. Бланшка. Ама хеле гуфтагиам. Шуна хеле ай гуфти гапо ай даҳони дигаро шунавидагиам, хеле худам лично гӯш кард нест. О, все гӯш кардагим. Мумкин дар шону дар шогирдош дахл дошта бошад, Боста аниқ дахл надорад, барое ки Райдер ба филм Боста намешиносад. Ва группаи ҳамво мумкин як Стёпара бишиносад, тамом. Боса мумкин нашиносад. Мешиносад, шумо намешиносад. 100% мешиносад, репер репера мешиносад. Любой репер, любой репера мешиносад. 100% мешиносад, ман медонам. Просто иҷада панҷ кардагиай. Леки паканели Райдер да одамои шумо дахл дорад? Не, да одамои мо дахл надорад. Не, ма ба худо нисбати акай Райдер якум чӣ гуфтан нестам, якумаш гуфтан нестаму. Просто ки акай хай акай Каллиона ман чӣ гуфтан нестам, просто ки иҷада боз янам гап зад ки мисол иҷада наход нашиносам, фикр ки худо. Репер репера мешиносад, онашава. Мешиносад, 100% мешиносад ака. Боз видео мондем, боз гаш гуфт ки маям гуфт Райдера намешиносам. Мешиносам, бра. Ӯ акара мешиносад. Биё бигзарам ки ишнаш. Меша амонаш. Бачакои Street Stars ёд кадай акашона. Имрӯз батли ма омадаян хит кунен. Майли пускай, ма имрӯз мешам Искандар. Ки наи қилло мара бубинам бикунам тар. Диққати дугонаш десанта задан, не ки ӯ чемпион шид. Нашуд ком-ком гапаш ҷавоб бутун? Вообще нашуд. Вообще. Бачаҳои группатон рафтан буд. А, Искандар меган. Ҳамин одам ман нафаҳмидам ба худо. Ба худо мегум нафаҳмидам. Я мегам ман нестам, я мега ҳастам, я мега нестам. Я 6 бор гуфт ҳастам. 7 бор дига мега нестам. Короче, медонӣ чӣ гуфтани майда? На ки корарад, но намезебад ба худо бачаи калон шуда. Ардаш зур кардану Далершо хай медонӣ сағира гапҳои зур мегӯяд. Не ки хайр зур зур кардан сағира, чо зури бад кардан саросима наша оли рад. Намони гапш дорум. Ба зур. Баъд мега и десанта задан и чемпион шуд, мега ман нашод бридан бой додан десант ҳеҷ гуфта нестиму, не ки десант ду бор парид ай чемпионат. Хато медонем ба фикри ман. Мақсад табати қати Далершо ничья баромад. Ничья не ғалтид, хай ничья бароварданаш. Демида 100% бой додагида уже. Не, ӯ батли қати десантра кард ку общий бало я бал хато рафтаги амҷа. Қати Далершо кардагия бугу? О, қати Далершо ничья шудага, агар он балад моне, ничья. Хай ман намедонам, уҷа да набудуму. Не ки демида. Аки мақсад биё як наге нашод ҳами чи мужикан ҳамаш 100%. Просто нияти ҳами реп тиҷе ҳамон буд. Давай, давай Далершо рамон. Нам қашаб медонам мегум. Не, 14 на намемона ака. Не, ака, ман уз намекунам. Не, хай ман якум сар мекунам, бас тера подарка мекунам, хай знает. Бас тер ждать ку, я гилит меорум. Чӣ гуфт? Навард ку? Навард. Гуфтеса? Сум шабатон чӣ бане? 10,000. 10,000 сом. Қати басте бас. Конечно, сум шабатон лой шамара. Тамом и видео мо переадресовать мекунем. Давай. Кира усе нафар кана корам хеле видео кардам. Татуировка заги, Не, барои клип шуд мерафт. Пеша клип дод. А, ман хам татуировка заги. Мега 10,000 да қати басте бат мекунам 10,000 да меардам. 10,000 да ака рости гап нея. Медонӣ чӣ ва? Барои ки ози батл уқа просмотр, амин фавик хчам, уқа просмотре намегирам, ма қати фавика бурум. На, допустим, общий агар 15,000 сомон брава, агар мисол общий брава, уқа намегира, намегира, ӯ да фоида намешава мақсад. Ма ай хеле дида гуфтесам да мақсад. Ӯ да фоида намешава. Меарза сағира, меарза, ӯ просто ки на, ӯ ки на намеёва, фоида намеёва, по-любому организатор. Организатор фоида намеёва. Охи бигира як 400-500 ҳазор бигира, хай мешава, охи хеле да намешава. Рости гап. Боши брат. Кияи? Навбати шашта регарита, Хай бечора ба мақсадаш нарасид. Хай бия бояд пешаи батли ма мегуфт. Я кай парштаги видеора? Я ма навдидесам. Батлиш хати шеркат. Агар зимистон ай. Батлиш зимистон да. Ба фикрам и зимистон. Зимистон меомадаги ай ба фикрам. Хела дар хона мас цензура бисёр бад карда ба нав чун чи хайсан. Шаш даригари тай мега ак оли саросима нашавад. Мо чӣ қасд расида. Мақсад пацанаки зурай ӯ ба мақсадаш нарасид. Ам қамай. Я таза мақсад ки шаш дарига. Джеймс задагар да бойду мақсад. О. Аму Рэп Старс мумкин ай байншон соз ба фикрам аму мейл наю баъд навията дига дурам ку. Нави казадаги ай. Райме? О, наму ай. Навайш ҳам соза. Э баъд Мустафо ҳам созай Мустаф. Да бенай бойду ку? О, Мустаф, урам Мустафо созай баъд. Ами мақсад созан саграчо пацанакои созан мо наиша. Чӣ мегаи? Фишкаи барнома, кас чама барнома даст намедай. Касе туй муборак мехонад, дар назари ма одам як тия. Касе туй муборак мехонад, дар назари ма одам як тия. Касе туй муборак. Чӣ бугмайра? Туй муборак хонда нестӣ? Ман хондаги нестиму. Хай ӯ барои арӯсш мехонад ку ба фикри ман, ки ман намедонам барои ягон. Ин мега ки касе туй муборак мехонад, хайна ихча кардион мегира, кардион туй муборак хон мегира. Э, ба худо намефаҳмам пацанора. Биё кордор нашавин, ай пай хитон бишин. Далелшо брат. Вале менависам дар Инстаграм. Дар Ютуб менависам. Дар Ютуб. Короче, накне ба худо. И касе хона инами хич даги, инан айзи хонаги қади бади ку. Медонӣ чӣ хич даги ту ин бора? Номша ту ин бора монда, да номша баъд дига чӣ монда? Ту ин бора нест. Ман намедонам ту ин бора. Туи муборак ҳада қара. Туи муборак ҷон, туи муборак. Ғами мара нахи бош саломат зур хона я. Мақсад туи муборака барои арӯсошона мехонам, барои ягон мехонам. Барои оқа ҳеҷ кор намекунам ба гуфти ма, мнение шахсии ма. Ғам дорам. Ғам дорам, не хеле одам хеле. 100%. Ҳам хайм, тамом? Не сеём та дига, хай вали. Ай сарон хай. Короче, нашод якум видео гавза мақсад минусой мелина ва фикр мекунам ки ту расидаги. Короче, нашод минус якум сарш да гуфтаги будам, гуфтам ман расидаги нестам, чун чӣ мегаи бача вақто ман наход минусира бирасам. Короче, нарасидаги нестам. Э ман чифа дурӯғ бугум? Дами Рамазон. О, тарафи моштаги, ай тарафи. Короче, я Джеймс бояд мепарид мерафт, Россия мерафт, мепарид мерафт, баъд гуфтан биё лучи накунем, гуфтан ки не серьёзно нашава, гуфтан, фаҳмиди? Баъд гуфтам отказш гуфтам, ба ман дидам ки нашид, баъд гуфтам биё қади скал мебурам, гуфтам. И худам официально виз, а? Қати одамои группа, ё қати? Не, ё қати дига намешава. Ман мумкин батла бас кунам, радме. Не, мардак боре мумкин. Баъди ки пасо тамом уже. О, намо агар буром, ами я батл мекунам, бо я батли дига мекунам дар канали Акай Сентайсон. Меравадам, ҳамин чиум мақсад бас мекунам. Батла дига ай пай трека мешам. Иш бугу. Трекҳои музикалӣ мекунам, мақсад хеле ният дорум, рост дига музикалӣ, ака ягон стили нав қабул мегум, басай. Андеграунди хеле чӣ меганаш, чӣ мекунам ку самонавиам ку зи ака иншоаллоҳ насиб ҳаракат кунем мешава меган. Я ҳаракатча мекунем, батлам бас мекунем, чемай батла я трекша бикунем, партоем, она шава барав фоида ба худои худ. Рӯзи 26 батл шнапс навеги батл дорам, ба гуфти кадамиш медонам ҳар шнапс нав ярдуш. Батл бесудия. Бесудия, хай ягонташ. Хай ягонташ. Ягонташ намедонам, ки суд мекунад ура? Авҷан. Вале хай барномаи ракурс буд, канали Бастер дам. А, гуфтани канали мада подписаться кунед, родноё Бастер TJ мемониш ба фикрам. А, дар он боло мемонаш. Родноё подписаться кунед, аки ай шумо як хизмат, ай мо ҳаракат бутига. Бошен.